ягон пешниҳод нашуд. обратно аз рейс мегардонаншон. салом тамошобинони барномаҳои Сомониён TJ. як информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем. чихеле ки аз номи видео диден аллакай маълум аст ки дар чӣ бора гап мезанем. хоб нафарҳое ки дар Федератсияи Русия қарор дорен ё берун аз Россия қарор дорен, умуман касе ки мехоҳад фаҳма ки патентиш оригиналай ё ки сӯхтагиай, инами номери WhatsApp мебирояд, дар ҳамиҷа бинависонен, проверкаи патент мекунад ва ҳамаша дуруст барои шумо меган. мавзӯи асосии имрӯзаи мо: оё рост аст ҷумҳурии Тоҷикистон ба таможни Союз медирояд? чихеле ки медонем, муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сафари корӣ дошт ба Федератсияи Русия ва аз рӯи саволҳое ки дар комментарияҳо нависонда шуд, навистиянд ки мақсад оё ростае ки баъди ин сафари корӣ гуфтушунӣ чид ва Тоҷикистон ба таможни Союз ворид мешавад. бародари азиз ва гиромиқадр, махсус барои ба таможни Союз ворид шудани ҷумҳурии Тоҷикистон дар ӯ вохӯрӣ дар он суханронӣ ягон гуфтугӯ нашуд, яъне ки ягон қарор қабул нашуд, ягон пешниҳод нашуд. ба ҳамин хотир ҳар чизе ки маълум буд ба ҳамагон маълум буд, яъне ки ҳамада маълум буд ки гуфтушунӣ дар бораи чӣ бахшҳо буд, боз махсус дар бораи муҳоҷирони тоҷик буд, дар борае ки Тоҷикистон ба таможни Союз ворид шавад, умуман ягон суханронӣ набуд ва ҳар чизере ки мо дар бораш гап мезанем, мисол даставерни информатсияҳо боша, ҳамон чиза мегем ки аниқай ё ки мешава. ҳар чизе ки набоша мегем ки дар бораи чиз ягон чӣ нестай. саволое ки ҳастай ҷавоб мегардонем, бо диққат бошед. назар нависондай: салом акаи Сорбон, патенти маро аннулироват карданд. сабабашро аз куҷо фаҳмем? ҳуҷҷатҳои ман қонунӣ ака. фаҳмонед ба куҷо муроҷиат кунам? дар Россия бошен ҳозир агар метавонем ки ба намояндагии вазорати меҳнат дар шаҳри Москва рафта муроҷиат кунем. онҷа мисол мушкилиҳои шуморо дида мебароям. як нафари дигар нависондае ки ягон гапҳои ту туғрӣ намегирад. барое ки ту саводи кофӣ надорӣ гапҳои маро туғрӣ бифаҳмӣ. қаюм бо ман нависондай: салом ака, ман дар Россияям. рӯзи 21 март билет дорам Тоҷикистон. равм як моҳда, яъне моҳи май биём. документ карда метавонам ё ки то 3 моҳ нашава омада наметавонам? ба ман ҷавоб диҳед. пешакӣ раҳмати калон. ҳозир айс рафтантона ҳеҷ кас ба шумо гарантия наметиҳад. хоҳ документ дорӣ, хоҳ документ надорӣ. ин чиз бигем аз тақдиртон вобастагӣ дорад. ҳастаи нафарҳое ки баъди 1 моҳ ё баъди 2 моҳ мераванд ба Русия, обратно аз рейс мегардонаншон. гург нависондай: акам мешава экзамена бихарӣ барои патент. пештар вақтҳо мешидаг ин коро. ҷойҳое ки ғайри давлатӣ сертификат медоданд, мақсад қабул мекардан дигар чизо. вале ҳозир намешавад. строги назорат мекунанд. то ҳатто ҳамун сертификате ки мегирем, баъд мерен барои патентгирӣ меспорен, ҳамура дигар харида намешавад. як нафари дигар нависондай: ман ягон бор рафтагим нестам. Москва. мо чӣ хел мекунем? моро аз аэропорт гардонданд. оё ман депорт шудагиам ё ки не? ҳозир ман дар боло дар ҳамин мавзӯъ гуфтам ку ин чиза гарантия дода намешавад, аз тақдиртон вобастагӣ мебинед. ина ҳозир ти якум бор рафтай гардондианд, та сабабша намедонӣ худат. ҳайрон шудагӣ ки барои чӣ тра гардондагианд. ва барои ин чиза фаҳмидан миёй ҷои шиноснома ва раводиде ки дар шаҳри Душанбе ҳастай, муроҷиат мекунӣ, паспорта тафтиш мекунанд, ҳамаша меган барои ту. Самиев нависондай: акаҷон, ман дар реестр МВД Россия будам. омадам Тоҷикистон, сообщение омад телефонумда ки то 3 апрел вақт дорӣ. номта бирор ай реестр. ман ҳозир Тоҷикистон даям. чӣ кор кунам ака? илтимос ответ битен. ҳеҷ кор накӣ. обратно ки Россия рафтӣ, документота қонунӣ бикӣ, патент бикӣ, регистратсия бикӣ, ҳамин чизора трудовой договорта бикӣ, ягон проблема намешавад. як нафари дигар нависондай: бисёр налаққӣ, хулосаша гӯш шид. аввал ҳамин лаққидана гӯш мекунӣ, баъд хулосаша. як нафари дигар нависондай: ассалому алайкум ака, депортро чӣ тавр проверка кунӣ мешавад? ҳоли як номер мегем дар ягон видеои дигар, ҳамвоқати суҳбат мекунем, баъд мефаҳмем. бародари азиз Суфиев Баҳром нависондай: акаи Сорбон, ассалому алайкум. мегуфтен агар ай золотая корона қарздор бошӣ, аз аэропорт мегардонанд ё не? ҷавоб диҳен илтимос. қарзи бисёр боша, инагда вақтҳое мешава ки мегардонанд. мисол аз Россия берун биромаданда
запрет мекунанд. ин чизоро ҳам ба назар бигирен ва расҳод бигирен ки қарза ҳама вақт биспорем бояд. як нафар нависонда: салом Сорбон, хабарҳои дақиқ дар бораи авфи муҳоҷирони меҳнатӣ пешкаши тамошобинон мекардед. дар канали асосии главни видео кардаем, метавонед дар ин тамошо кунем. бародари азиз, уҷада подробни ҳамаша фаҳмондагӣ ҳастем. зиндаву сарбаланд бошен. саволотона дар комментария бинависонен. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. то видеоҳои дигар.